дар маҷмӯъ ин мавсим дар кӯча ва боғу гулгаштҳои шаҳри Турсунзода 100 000 гулҳои мавсимӣ шинонида мешавад. Натиҷаи меҳнат дар рӯзҳои охир ба афзуншавии зебогӣ, таҷассуми Наврӯз ва болидагии рӯҳияи сокинону меҳмонони шаҳр боис шудааст. гул аз гармхона дастрас ва дар кӯчаю гулгаштҳо шинонида мешавад. дар гармхонаи муассисаи маздуи коммуналӣ зиёда аз 40 000 гулҳои мавсимӣ омода мебошад ва аллакай мо шинондани гулҳои мавсимиро оғоз намудем. 10 намуд гулҳо ба монанди салвия, чини гул, тоҷи хурус, зина ва ғайраҳо ҳастанд. танҳо соли 2025 бояд 91 иншооти гуногун дар шаҳри Турсунзода сохта ба истифода дода шавад, ки аз ин 15 иншооти соҳаи маориф, 4 иншооти тандурустӣ, 2 иншооти варзишӣ, 6 корхонаи саноатӣ, таъмири 12 километр роҳ, бунёди 3 пул, сардхона ва гармхона мебошад. натиҷагирӣ аз иҷрои нақша нишон медиҳад, ки соҳибкорону сокинони маҳаллӣ дар шаҳри Турсунзода дар корҳои ободонӣ ба таври намунавӣ саҳмгузорӣ мекунанд. дар шаҳри Турсунзода бахшида ба ҷашни 35-солагии Сулҳои Давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон наздик ба 459 адад иншооти таъйинотшон гуногун ба нақша гирифта шудааст. то ин замон 288 иншооти таъйинотшон гуногун мавриди истифода қарор гирифт. бунёди иншооти нав дар асоси нақшаи генералӣ сурат гирифта, оянда ҷиҳати ба талаботи муосири шаҳрдорӣ мутобиқ шудани Турсунзода, таъсиси ҷойҳои навикорӣ ва беҳшавии сатҳи зиндагии мардум мусоидат мекунад. ҳоло дар шаҳри Турсунзода 40 ширкати сохтмонӣ фаъолият дорад. дар доираи дастгирии фаъолияти намояндагони бахши хусусӣ аз ҷониби ҳукумати кишвар, имрӯз таҳкими созандагиҳо барои фарогирии шумори зиёди шаҳрвандон дар иншооти сохташаванда бо ҷойи кор мусоидат намудааст. 60 нафар бо ҷойи кор таъмин мебошад ва ҳамин гуна то моҳи декабри соли 2025 мо сохтмонро нақша дорем, ки ба итмом расонем ва дар оянда дар ошонаи якум марказҳои хизматрасонӣ ба нақша гирифта шудааст. зиёда аз 20 нафар ба ҷойи кори доимӣ таъмин мешаванд. ин мавсим дар шаҳри Турсунзода зиёда аз 30 000 ниҳоли дарахтони сояафкану ороишӣ шинонида шудааст. айни замон бошад кӯчати 10 намуди гулҳои мавсимӣ, тозаю озода кардани маҳалли зист, рангу боркунӣ ва дигар корҳое, ки аз хислатҳои накӯи инсонӣ ва аз суннатҳои ҷашни Наврӯз бармеояд, ҷараён дорад. ҳамаи ин ободкориҳову созандагиҳо дар шабу рӯзе ки наврӯзи байналмилалӣ ҷашн мегирад, яке аз суннатҳои ҳамин ҷашни аҷдодии мо низ ҳаст. мо хурсанд аз он ҳастем, ки ба ин васила шаҳри худро ободу зебову ва боз ҳам диданитар мегардонем. бо иҷрои супориши ҳукумати кишвар, ҳадафи сокинони шаҳри Турсунзода тавассути иҷрои суннатҳои ҷашни Наврӯз дастҷамона ба таҳкими корҳои ободонӣ, омодагии сатҳи баланд ба ҷашни Наврӯз ва дучанд гардонидани дастовардҳои меҳнатӣ равона карда шудааст. дар доираи таҳкими корҳои созандагӣ, рӯзҳои наздик иншооти нави истеҳсолию хизматрасонӣ мавриди истифода қарор мегирад. дар 5 сол дар шаҳри Турсунзода бунёду ба истифода додани 459 иншоот ба нақша гирифта шудааст. танҳо дар шабу рӯзи таҷлил аз ҷашни Наврӯз дар шаҳр 8 иншооти нав ба истифода дода мешавад, ки ба таъсиси ҷойҳои навикорӣ, беҳ шудани имкониятҳои хизматрасонӣ ва рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ мусоидат мекунад. наврӯзшоҳи Азизулло, Сададдини Иброҳим, Турсунзода, ахбор.